ассалому алайкум подписчикам ва тамошобинони муҳтарам. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам пеш аз тамошои ҳамин навор лайк монед, подписатсия кунед ва коммент гузоред. ман ҳамаи комментҳои шуморо мехонам ва ба ҳамаи комментҳои шумо ҷавоб медиҳам ва мувофиқи хоҳиши шумо навор мегирам. барои ҳамин аз ҳамаи шумо хоҳиш подписатсияро фаромӯш накунед ва лайк гузоред. имрӯз ман ба шумо ё дигар хел фақат сангош духтиш фарқ мекардааст. оптовиш чанд буд афа? 350 дона 450. 350 оптовиш ҳам? yaxshi nigor qiling shuma. 350 оптом, дона 450. 350 оптом, дона 450 сум. То кҷо рапа? То ахира? Ё то намиҷара? Джинсам. Джинса то ин намиҷара. як бор дигар нигоҳ кунед. ё ҳам духтшон фарқ мекарда, ҳам нигинаш бисёр буда. Нигинаш сангош сваровская тоза. Ино ҳам тоза Турция. И қатъи ҳамияй ё ки отдельно? Не, и отдельно. Отдельно, иш. И кардиган отдельно. 220 сум. Кардиганаш. Дарин банаё Джинсо? Джинсо. Джинсо 280 сум. нархи оптовиш агар не? 280 не? шумо худтон ҳамаша тамошо кунед. ай пеш доная 280, а? Дона 280 и 450 сум. не ҳамаи Турция, ҳамаш Турция, ҳамин чизе ки бор дорем Турция. шумо худтон ҳамаша тамошо кунед. ай пеш бигирим ам намешавам ха ҷошум баланди бад кашо кардем. када кагя? Мана ино 380 сум онай. Донада. Кадамо? Мана ино. ина донада ина ёш чанда? 380 сум. не ҳамаи Турция, ҳамаш Турция, ҳамин чизе ки бор дорем Турция. шумо худтон ҳамаша тамошо кунед. ай пеш не ай намиҷа сар мешава, ай нами сар мешава. то намиҷа шумо аҳамият бидем усубра. ё оптовиш 280 сомон. турецкиш ҳамаи размирош будааст. намиҷа сар мешава. то ҳамиҷара я? то намиҷара. анаи кароткиё ки ай боло мебинед нархи оптовиш 180 сомон. Не, ино 160 сум. 160 сомон даст ай кароткиёш. ана дарозош фақат дарозош 180 сум. дарозош 180 сомон. намиё оптовиш чанди апа намиё 160 сум. 160 сомон оптовиш. Айни пар усунаш 180 сум. не кароткиёш айси 180 бологиёш. на бологиёш 180 сомон буда. то амо ахира нигоҳ кунед. нархи оптовиш 180 сомон. доная 280, а? дона 280 и 450 сум. не ҳамаи Турция, ҳамаш Турция, ҳамин чизе ки бор дорем Турция. шумо худтон ҳамаша тамошо кунед. ай пеш бигирим ам намешавам ха ҷошум баланди бад кашо кардем. када кагя? Мана ино 380 сум онай. Донада. кадамо? Мана ино. ина донада ина ёш чанда? 380 сум. шумо навор мегирам. барои ҳамин аз ҳамаи шумо хоҳиш подписатсияро фаромӯш накунед ва лайк гузоред. ай намиҷа сар мешава, ай нами сар мешава. то намиҷа шумо аҳамият бидем усубра.
Ё оптовиш 280 сомон. Турецкиш ҳамаи размерош будааст. Чиком ва тамошобинони муҳтарам, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам пеш аз тамошои ҳамин навор лайк монед, подписатсия кунед ва коммент гузоред. ман ҳамаи комментҳои шуморо мехонам ва ба ҳамаи комментҳои шумо ҷавоб медиҳам ва мувофиқи хоҳиши шумо навор мегирам. барои ҳамин аз ҳамаи шумо хоҳиш подписатсияро фаромӯш накунед ва лайк гузоред. имрӯз ман ба шумо як 5-6 намуд абаяҳои туркиро ки ҳамин рӯз бор расидааст ва дар бозор нест ва фақат ҳамин савдогар дорад намоиш медиҳам. Турецкия на? Тоза Туркия? Тоза Турция ина. Сифатошон хубай. Катишки патишки наметия. ҳамаи размерош ҳаст? Размер дорем. Размер дорем ҳамаш. То 52 размер дорем. То 52 размерош будаст ин инҷа да. Ама тамошо кунем. И поёш ҳам абая, я? Ина ин хела. Размест. Мана остиношон. Остин шахшон шомти? На остиношон. Остиношон фасон хушук даст неки. То ҳамаи размерош ҳаст, нархи оптовишо 600 сомон. Ай тагиёш чи апа? Тагиёш. Инош 400 сомон. 400 сомон. Инош 400 сомон. Мани 450 сомон. 450. И тараф ҳамаш 400 сомон апа? То инҷара 400 сомон. Уснош 600 сомон. То инҷара, то нами. Инами тараф сар шидаги? Ам чу табти? Худам бубинам. Айёш чанд яй? Ино 600 сомон. 600 сомон. Ино тоза Турциян. Тоза турецки бист. Ана капаузи? Айна чанд сомон? И 400 сомон. 400 сомон. Аму чандиям бологи ака? این بلوگی چندیه؟ بلوگی آکا اینه موبایل اینا یکم سر شدگی یکم 180 دیمگیش 70 سیمگیش 40 چهارمگیش 50 یوش 40 یه تو یهش بیاد 50 یا اون کالتا ترش 60 اون اوشون بلوگی یک سیانه تو اخیرا bez rukavka نه bez rukavka چنده؟ 160 ana bologi çanda dudar o bologi çinin dolar çi ay o همین نوار لایک مونید подписаться کنید و کامنت گذارید من همه کامنت های شما رو میخونم و با همه کامنت های شما جواب میدم و موافق خواهش شما نوار میگیرم برای همین از همه شما خواهش подписаться رو فراموش نکنید و لایک بذارید